ҳама салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов. Қати Автов. Ҳозир имрӯз тамошо мекунем видеора дар бораи рӯзи якими ма дар Англия. Яъне ки шумо тамошо кардем тарзи раҳи омадани мара ма чӣ хеле омадам. Шумо тамошо кардем то қариби фермара, лекин дурунаш шумо надидем. Яъне ҳозир дар видео шумо мебинед ки ман чӣ хеле омадам, саҳари хестам, чӣ кор кардам ва одами навичок дар кор ма дар кор чӣ хеле буд, қим буд, чӣ хеле буд набуд, ҳамаша дар видео мебинед. Яъне ки бародаро ҳозир шумо роликро тамошо мекунед ки бештар айма хоҳиш мекардем ки брат дар бораи Англия ки дар бораи Англия хорошо мекунам, лекин живоеш чӣ хеле ки дидестен, ҳавои не ки Англия бародар нақл кардан чӣ хеле. Ай дурун дар пӯсти хидма ҳис мекунам, шуморо ҳамаша покиза мегӯм. Живой дар бораи Англия. Дигар дархост шуморо хубтар иҷро карда мешавад. ва як маълумот дигар бародаро барои мухлисҳои ҷанговару бозингару. Агар ки ту гадат карда бутонӣ ки кадом дастаи бозингар ё ин ки ҷанговар дар бою бозии пешистодаш ғолиб мешавад, ту метавонӣ дар бурди ӯ пул кор кунӣ. Яъне ки ӯ даста бурд мекунад, ту гадат кардӣ, метавонӣ пул кор кунӣ. Маълумоти бештар дар якум комментария закрепид карда шудага ва ҳамчунин ссилка барои регистратсия кардан. Фаромӯш накунед, вақте ки полин регистратсия мекунед, дар депозити аввалтон метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред. Ссилка промокод дар комментария духта шудага. Кстати бародаро, иҷа территорияҳое ҳастае ки мо дар инамиё хоб мерем, караван ном доранд ё дуруншон чӣ хеле, условиҳошон чӣ хеле, ҳамаира бародаро отдельне видео мешавад, шумо ҳатман мебинед. Короче брато, ман омадам дар ҷой дар корӣ расидам. Ман чӣ хеле ки гуфта будам шуморо, ба мошино чун компания трансфер меган, мошин дора ки аз тарафи ширкат одамое ки ҷамъ шид ҳамаша як рейсқатӣ меёрад, лекин ман ба хотире ки як рӯз дер омадагӣ будам, ман ба такси омадам. Аз ҳамин хотир ман раҳ кофта омадам расидам дар таҳани дар як бачакам хешиштагӣ, ранги ҳами маълума ки бачаи мусулмон. Қатишкаб задам, ба гуфтам ки мақсад ай ки ҷой, гуфт ҳай Афғонистон, мақсад бачаи Афғон буда. И видео дар и бародар дар дига видеои мо ҳастай, бисёр ҷода ҳамчун переводчи кор мекунад. Салому алейкум ба YouTube канали SM Шарипов. И бародар мара гирифт овард, хай ман гуфтам ҳами ширкат ҳами компания номша, гуфтам гуфт оҳо, мақсад куратора, гуфтам гуфт оҳо ҳами как раз дар группаи мо буда, ҳам группае ки мо чӣ мекунем. Гирифтан овардан, короче ки дар групп омадан ба иҷа гузаштам, бачае ки ҳозир камера кардаиста, оператор дар хатаи химон яъне каравани химон дар омаданда, ман навист ки акай Муҳаммад ба чӣ мора биё. Омадам, шитем чахчак кардем, бародаро мара шинохтан, мақсад тамошо мекардиян. Якум ужине ки ман кардагиам дар Лондон, ина ай дасти ҳами бародара, и бародаре ки ҳозир камера кардаиста ҳамияй канали бародар ман дар описаниаш мемонам, ям канал дора, будурем беҳад чизои зур мекунад. Мақсад якуми хӯроки ман дар Лондон хӯрдагим ай дастиам бародаро. Мо омадем шикамиам хеле чӣ хеле айра омадагӣ. Задем ужина як, тарека як, косаем хи калонда, короче. Сер кардем, задем, рафтем, хоб кардем. Сараш сар шид документация тайёр кардан. Яъне ки вақте ки ту пешаи омадан документация мекунӣ, всё равно бо да иҷа бо документация мекунӣ. Да иҷа миёй, менависанд ки ту дар як ҳафта чанд соат кор мекунӣ. 30 чанда, 40 чанда, 60 контракт мебанд. Яъне ки чӣ маънӣ дорад? Мисол мегирем, агар ки ту имзо карда бошӣ ки ман дар як ҳафта 42 соат кор мекунам, компания ҳақ надорад ки туро аз 42 соат дар як ҳафта зиёд кор фармонад. Аммо хай тоҷикем ки имзо кардем 60 соат ша. 60 соат агар ту имзо кардӣ, маънои ӯро дорад ки компания ҳақ дорад ки туро дар як ҳафта максимална кор фармонад. Максимална коруши чие ки ҳар рӯз ту 9 соатӣ кор мекунӣ. Беғарзаи рӯзи бихадмаи 6 рӯз. Контракта имзо мекунӣ, тура намоиш мегзаронанд ки мақсад чӣ кор бояд кунӣ дар дохили фирма, чӣ кор мумкин нестай. Ҳамаи ҳамин условиҳоро мефаҳмонанд. Агар шумо дар интерес небошад ки дар ҳамаҷа шуморо чӣ мефаҳмонанд, чӣ мумкин нестай, чӣ мумкин астай, 2 соат мегзарад ҳамон чиза. Шумо дар 2 соат гузаштан? 2 соат одамо мегзарад ки шуморо видео мена инструксия тамошо мекунем. Ман видеошо ҳозир мемонам ки чӣ хел гузаштагӣ буд, як порчааш гирифтагием. Инструксия ки мақсад дар дуруни караван сигарет накашед, машинои шахсии худтона оварданда беиҷозат наёрен, дигар ҳам хеле коро ҳамаира кардед. Кстати бародаро, анами собеседование ки қайтон мегзарад, документация мекунад, ҳисоб мешавад ҳамчун рӯзи кории шумо. И бародарое ки об шумодагӣ буданд, ҳамчун 5 соати кори ҳисоб шудагӣ буд. Ай ман 2 соат, барое ки ман як хидм тоқ кашидам дар аудитория, мақсад мара инструксия гузаронданд. Баъдан мо омадам хона, задем шабхова, саҳарӣ. Бачаҳо гуфтанд ки чӣ хел мо дар иҷа кор намерем. Яъне ки мо ҳами караванҳо ба худшон дора холодильник, якта хеле караванчаи майдаак, хоначаи майдаак. Дар ҳамонҷа продуктҳо навақт кардем, хитон холодильник дорем, ки бо бисёр агар бошад мебарем дар холодильник мемонем. Дар рости ҳамун печат мезананд рақамҳоро. Рақамҳои чира? Рақамҳое ки пага кор меравад. Яъне ки шумо вақте ки иҷа меоед, шумо рақам доред, ному фамилия не. Мисол рақам
ҳама ҳамхе рақама менависанд ки хати фалон соати чанд ба офиса биёен. Ай офис мерай, ҷамъ мешаванд, мерен корда. Хайма одами шав бедор будум, сар намедонам чим хеле хестам, короче холду задам рафтам корда. Якум рӯз ман дар ферма бокс спорт. Намедонам чӣ мегирем, ба филмки сев мечинем, барои ки ба дуруи сев рафтесем. Ман хеле намедонам озӣ. Рӯз бачаҳо рафтаги клубни чӣ мегирданд. Короче, аз мебинем чӣ гапай, чӣ мегирем, чӣ мечинем. Якум рӯзи корие ки мо сар шид и буд себ бародаро, себ, яъне ки моро гуфтанд ки себай, одамое ки аллакай уҷо кор кардаги буданд, ман новичок будам. Гуфтем мо себа чӣ мекунем? Хай гуфтем мо мерем мебинем. Ман хиёл кардам ки мо мечинем, барои агар бисёр амир роликҳоро дида бошед дар бораи Англия хиёл мекунанд мечинем, лекин не бародаро, на ҳама ҳолат, на ҳама вақт шумо мечинем. Мо рафтем себо хишахшай, мақсад чунин қади одамай дар дуруни туруш тур гирифтаги маҳкам кардаги. Ами рости қадд, ай қадд баланд боша бо ба мошин мечинанд. Фақат рости қадихта хишай себа, як хишай себ мисол 5-6 дора, тамро аз талиниша мечини, дитаги мемонӣ. Барои чӣ ки агар дар навдаи себ хиша бисёр боша, майда мешава ку. Мо омадем немо себ, ман хеле гуфтам ки себо майда ки уже баи барвақти мечинанд, оказывается намечинанд. Ира тоза мекунанд. То есть мечинанд, мепартоянд. Мисол мегирем немҷа диден шумози ки дар як чӣ сетай, як таъмира мегирем. Як таъмира меканим, мепартоем. Всё. Просто заминда мепартоиша мерава. Ҳам хеле кушора нигоҳ мекунем, мисол на занҷира ҳаминҷа бояд як дита мондан накора ҳаминҷа. Мисол на хеле дита кара накора. Тарахас мегирем. Дита бояд беста. Неша сетай неша мегирем. Короче, ҳарча канус яташид. Короче, говорят, дитаи кара накораем. Мондагиоша лишниоша чикор мекунем? Мепартоем. Просто дитаи полна мепартоем бародаро. Ҳозир агар ягон одамои айдеҳа бошад, зиқ мешавад, мегам мора медодам, говма медодам. Лекин мо бародар дар инҷам хеле мекунем, меканем, мепартоем. Ва муҳимаш ҳамин ки и не просто оли бисёр одам мегӯянд ки хай ҳами севканда мерафтем, не бародаро. Ё дар инҷа таргетинг мегӯянд, яъне ки чӣ хел гум шумода. Абъёми кори дорад. Мисол мо рӯзи якум қати як одам мақсад рияда янам хеле ҳозир шумо видеоро мебинен. Рияда ай тарафи рияд ман меистам, ай тараф у одам дар як рӯз қариб 500-600 дарахт тоза кардаги. Нем дарахтое ки шумо мебинен. То аю тараф одам истодагиай баробари одам ҳам тез мерай, ҳам дар оҷо супервайзер ҳастай. У албатта ки тоҷик нестанд. Ай дига миллатҳое ҳастанд ки пештар омадагиянд, дариҷа мисол мақоми баланд доранд, англисиро медонанд, мисол корҳои баланда гирифтагӣ хеле кори шумо карда метавонед, агар ки 3-4 сол дум ба дум биёен, дариҷа бовартон кунанд. Ва ҳамон нигоҳ мекунанд, тез кинен мегӯяд. Шумо мисол ҳар 3 соат пас перерив мешавад, дар муддати ҳамин 3 соат инеми қадар количествои дарахта буд кинен, рияд мешавад, то рияда буд кинен мегӯяд. Баъд рияд дигари да дига амрод ки рафтестай ва ё тез мераванд, шуморо мегӯянд аю вақиб намонед. Мақсади гап ки 3 соати ки ту кор мекунӣ, баъди 3 соат 15 минут перерив мешавад, ту дам намегирӣ. Дар болои подуростӣ фақат мечинӣ. Короче, бародаро, ҳозир перерив шид, 15 минут перерив ай, 2 соат. 3 часа поработали или 2 часа? 3 часа поработали, 2 часа? 3 часа? 3 часа. Каждые 3 часа перерив. Короче, каждые 3 часа, ну, то есть ҳар 3 соат кор мекунӣ, баъди 3 соат перерив мешавад. Бокс спорт чехера шапка забиде, не забиде. Кепка ма кам мемонам. Ана меша хай панама мони дига чиз, но амиора фирма метахлиш. 3 соат кор мекунӣ, перерив мешава. Если чо бахшиш барои звук микрофона қатим нагирифтам, камтар савсима чо буромадам. Дар вақти кор кардан, гап задан ба телефон ё ки навозима симка иста, мумкин нест ин кора фақат дар вақти перерив мекунӣ. Ҳозир ҳама перерив ай бачо дам гузестай на иҷда. Миён рост кеси, ана кас ҳар загона дуруст кештаги. Бардор дар ҷама шитам ози бурукн таршид ози борон бордаги Англия ам хеле ки борон мебора. Мақсад дар байни ҳар як каравано ам хеле мисол траса уда ам хеле чизо мондаги барои шиштан, барои он хотири ки мо ай соати 3-4 ҳар хел мебурем. Агар рӯзи кори мо 3 соат боша, 8 соат боша, мо соати 3 ай кор мебурем. Рӯзи кори мо 9 соат боша, соати 4 ай кор мебурем. Соати 5 ё ки 6 мерем корда. 6 агар рафтем соати 14 мебурем, 5 рафтем соати 3 мебурем. Баъди буромадан шумо мефаҳмед ки соати 3 то
9-10 торик мешава. Ҳамин қадар вақти свободни дори мақсад дар инҷа мешина, сигарет мекашад, дар инҷа ҷои мисол шашлик пашлик ҷо дабо аста мешинан, чақчақ мекунан, шашлик мехӯранд, мисол сигарет мекашанд, ягон чиз дига мехӯранд. Мақсад зиндагӣ мекунанд. Не то что кор ранги расия ки сар рафти кор карди бегаҳ меои труп меғалти хоб ихел не. Дар бораи кор гап мезанам. Кор чихелай ма дар шуенш чихел буд. Ҳамчун одаме ки физически кор кам кардагия, не то что кам кардагия, ма дар Россия ай салони связ дар билайн телефону аксессуар фурӯхтан, то магазини хидмат омадан, то стройкара ва охирон вақте ки ма дар Россия будам, ма стройка кор кардагия, мисол бригада доштам. Ман медонам физически кор чиай, лекин всё равно физически коре ки дар ин ҷай шумо дар непривичнае. Барои чӣ? Барои ки бо гуфтам ку шумо агар дар стройка ҳам кор кардагӣ бошед Россияда, шумо метавонед ки 10 минут пас ҳам бишинед дам бигирем, 5 минут пас ҳам бишинед дам бигирем. Инҷа не. Инҷа 3 соат топ брек, нагуфт брегане ки перерив меша, шумо ҳақ надоред бишинед ё ки бестед. Ахе нигоҳтон дорад, даст боядам хе кор кунам. Ма дар шенш чихел буд. Бародаро миён пипец мешава. За то, что ки рости всегда миён одамое ки мисол бисёр корошон ранг кори мос хай сари камтур даштона гузаштаг боша, рости бача меша. Мисол агар кори боша ки хам рост шай, разминка меша. Мақсад миёнда вуқач намеша, ё ки всегда хам бошам дар мекунам, всегда рост бошам. А дар инҷа всегда рост намешини. 3 соата як бор перерифай. Перерив 15 минута ҳар 3 соат пас. Мақсад оза шунима чӣ бугум, фақат як чӣ ки миёнат рости бисёр баъд рости миёнат камтар чӣ мешавад. Агар одамое боша ки мисол бисёр физически кор кардагӣ боша ва ё ашуята мекунад. Ан одамое бошанд ки офиса кор кардагӣ камтар мумкин рӯзои аввал то привикат кардантона мумкин миён дар кунад. ва дӯсто как раз дар ин ҳолат метавонад ки ба шумо кӯмак бирасонад ширкати Шифофармо ки дороҳои гиёҳӣ дора, аз ҷумла барои миёндард, буғумдард, почадард, санги гурдаву дигар бемориҳо. ва шумо метавонед ки пеш омадантон ба ин ширкат муроҷиат кунед, дороҳои лозимаро гирифта ҳамроҳтон биёред. Мумкинай барои он хотире ки ҳамаи гиёҳияй ва на танҳо барои ҷо омадан ва пешед дороҳое дора ки ҳама одамда барои ҳама дард албатта ки шифо аз тарафи Парвардигора, лекин ин ширкат метавонад ки сабаб боша. Муроҷиат кунед, айноми канал гап занед, ҳатман ба шумо скидка мекунанд. шумо агар не то что кор, ман фикр мекунам ки 3 соат ҳам хеле ра гашта беист ра гаштагӣ нестем. Всё равно мешинед жудам мегиред. Ҳамин одат карданаш камтарак мушкилай, лекин ҳозир видеое ки ман сабт кардаистам, одат ман кардам. Мисол наи чанд рӯз уже ҳафта гузашти видео рози ман сабт кардаистам, лекин рӯзи кории ки ҳозир шумо кадра мебинед, рӯзи якум буд. Камтар непривична буд. Мақсад миён пипец сухта мекард. Баъди уже ҳамин ним соаташ уже мегӯи намешава бишинам, кам нехелӣ мекунехта. Лекин баъд оста одат кардан мумкинай. чихеле ки шумо мебинем бародар дар видео диден, мақсад чихел риядои себаи мо себа чихел мечинем, чихел тоза мекунем. Кстати ҷое ки ман қарор дорам, гуфтам ку шашлик мангал мекунам. Мақсад не ҷамиёи шашлик пази любой кор мекунӣ, ҳамаш бе проблемай. Уна тарафта чи астай? Речка. Ту медорой да уҷам лави речка да метавонӣ ки рибачт кунӣ ё ки ягон шашликча пази су кор бор дигата кунӣ. Мақсад Адушинския. Ягон кас территория ки офисай, ай ҷое ки одамо зиндагӣ мекунанд дуртарай. Мақсад ҳеч ка ҳар замон намеяд шуморо проверка кунад, бо ки о ихе кадестин, охе кадестин. Мақсад ихели гап нестай. Короче, свобода ашушат мешава. Нашоти кор. Мо рафтем, короче, себора чиндем, ай дига локация, моро дига локация бурдан. Подожди меня выпускать. У него свой блог же? Да ну нафиг. Короче, братан. Не меня через 20 лет ищи. Да. Короче, идем в другую локацию. Здесь все закончили. Ну нам же без разницы, у нас же оплата почасовая. Ход куда идти, мы идем. Дальше шамоша ман намедонам ки съёмка накардам, мара камтар памятам бардора мушкилӣ дора. Баъди ҳамон мо дига локация съём кардагим ки мо дига локация рафтем, ки баъди ҳамон мо чӣ кор кардем намедонам. Муҳимаш ин нестай. Муҳим озим чӣ гуфтанем шумода. Яъне ки агар ки буган дар Англия себчиния ё ин ки клубникчиния ё ин ки ягон чиз дига, ин маънои надорад ки шумо фақат ҳамун кора мекунед. Мисол ин аяму рӯзи омадагӣ ма то ҳамин рӯза ҳам себ чиндем, ҳам клубник чиндем. Мақсад клубника начиндем, мо клубника баргоша тоза кардагим, хе баргои лишниша. Дар ин бораи рӯзе ки баъдан ма чӣ кор кардам, адели бо ма видео мекунам. Вақте кор дар клубник биён, бисёро фикр мекунанд ки клубника мечинанд. На танҳо бародаро. Навози мо начиндесем хача. Мо просто бигем ин ади нехели кардагия, нехелияй. Мо хелиш мекунем ки чӣ кор мекунем. Нем положени, баргои лишнира мегирӣ. Естественно, перчатка қатъи, хай просто озимо телефон кардагим. Лишнира мегирем, озод мекунем. Мисол инҷа хади клубникай.
лишняя ди мегирира мекани лишний рамара мегири масад хели клубник озод шава мисол нем положение ди ине положение когда накроешь хели клубнико пошел чтобы свободный бушо если подъем час пундагана это орник омешапа лайкма остаб грезен тарнашам беғарзаи ҷа турбо рафтаги дунёда кумда ҳамаш дар теплица маҳкам мақсад бо чӣ кор кардем малинара мақсад лишни баргоша малинара хичам сабират кардагем мисол барои фаҳмидан барои тасаввур кардан намешавад бугӯӣ ки ту англияда чӣ кор мекунӣ ма клубник мешинӣ не рӯзи якам клубник шидем инаи рӯзе ки ҳозир ман сёмка кардастам уже байни кори ман уже 10 рӯз гузаштаги ман сёмка кардастам байни партномша уро монтаж накарда будам лекин кадрое ки шумо ҳозир мебинем ки ман мемонам дар рафти кор ӯ кадрои рӯзи якам кори ман салавҳае ки ман гардистам иш ҳозира ман просто нақл кардам чӣ кор шудага ӯ вақта бинем ки мо чӣ кор кардем лекин мо инаи вақта уже мо голубика меган черника меганам хелиам голубика ҳамхелӣ мо сабират кардем мақсад вақте ки дар списка номи тира мондан ту бояд медонӣ ки саҳари соат чанда корда бурам ту намедонӣ ки чӣ кор мекунам дар спискам несте ки ту чӣ кор мекунӣ мерай мебаранд та ба нигоҳ мекунӣ ки хай малина буда клубника буда ё ки малинара чинданаш буда ё ки баргои лишниша гирифтан ё ки сабират кардан ё ки шинондан без разница чие бародаро ҳамин қадарша бидонем ки фирмае ки шумо мерен чӣ чизо қади заниматса мекунад ҳастаи фирмои сабзавотӣ капуст папуст ихе чизо мекунанд капуст камтар қимтаре ки хами ҳастаи фирмои мевагии аймон мевагие ба ҳамин хотир малинаву клубникаву голубикаву гелосу инам хеле чизо дорад бишабин дар чекин ҷази пачкая лекин нами намешавад мисол меканем такшави кабуд намешавад агар мекани уже ира мегираме парта бояд нагирира ҳисоб намешавад ин парташ мисол хушай бо безеби бо иш нехе меша боли мен ай ҳама безеби бад чеки не ёра мия нагиртай ку мегап гард ба мекани хе мегуш охи ина такс кабутай не меша уже полностью ай не иже намеша контр кабутай ранги ярмарка баудора мисол одамон сабиратараги стодесян километршам мегиранамаша ча борон агенез боз мерафтем мошинда бор мекан сразу мебаранд километршам давай капусту покажем сколько марван нашоти территорияе ки мо чӣ хел магазин мерем аҷои магазин дурай қарибай рафтанаш чӣ хеле мо кай мерем чӣ хел мешава ё ҳамаш алоҳида ролик мешава бародаро так что инем хеле рӯзи кори мо гузашт рӯзи якуми ма ашушениша гуфтум ин ҳозир ман мегум ашушениш ҳозир созай лекин рӯзи якумда камтар мондаи хушрӯҳак мешава мегӯй билин миён пиён чӯта ман одат мекарда бошам намекарда бошам лекин одам одат мекунад дар любой кор бо теҳмоли халқи тоҷик меҳнаткашай чӣ гуфтани будам фикри ахлоқно дар комментария бинависен бародаро фикрое ки дорен оиди видео ҳатманишам бинависен ва чизе ки мехостем пурсен дар видеои якум ки ман чӣ хел омадам дар ҳамун ҷо нависондагӣ ҳастем бародаро саволотона лекин саволот бисёре агар ки ман ҳар як кадоми ӯ савол дар отдельно видео кунам якта намедонам ки чандта видео мешава яъне ки чӣ кор мекунем вақте ки савол дар шумо интересняй нависонден мисол як одами дига ки омади ту дига одама дар бораш бо гап задестам омади диди ки дар ҳамун комментария саволе ки дати дар коре аллакай навишта шудагия дар комментария ҳамун будро ҷавоб навис ки ман тарафдорум брат ҳамин темара ки ман мувофиқи ҳамун темаҳои шумо мекунам ин ҳамин видеода бинависем бародаро аялав сар мекунем темаҳое ки бештар комментария мегира якум ҳамуша мекунем темае ки бо дим комментария камтар дора дим ролик бо дар уш мешава ҳоло айни замон вақте ки ман сёмка кардаистам прогулкаҳои мо мақсад дафига чизои интересни мо сабт кардагем аллакай ман ёро монтаж карда байнда бировардан мегирем любой саволои шумо бародаро ҷавобшам мегирен дертарам агар гирифтен дилмонда нашин агар ки бисёри бад шид мо мекунем хеле як рубрикаи дига ки
просто комментарийро ҳам хонда ҷавобдан мегирем. Хелишам мумкин темое ки агар калом боша дар комментарий нависондаги бошем баша отдельный видео мекунем. Албатта канали бародарам будем хабар бигирем. Иё чӣ хел бугум нами ранги ма васади хели адаби ҳар чизи не. Ями ранги ма хеб открыт да чӣ хели ки хати браткабдиси ам хели ам ё чизой расиён съёмка мекунам мепартоян ки хай ба будем хто мебинем ссылкаш дар комментарий аст бародаро дар описание ва названи каналша дар болои ролик мемонад. Амада хайр. Fake a smile until I look away, but I've known you too long. It hurts to watch your blue